ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода боша салати сезра кадестам. Маҳсулоташ боша аввал тухма овпаз кадагиём, баъд гӯшти мурға филера бирён кадагиём. Иҷода дунамо тухми буда наяю, баъд тухми мурғайда. Гӯшти мурға иҷода шушта тоза кадагиёму, баъд намак када монда будам. Баъд приправаш мекунему. Соеви соус карда якҷоя мекунем, камтарак мемонам шаю бирён кадагим ба. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони меҳрубони ман, ҳазор раҳмати калон барои дастгирии хубтон, барои комментариҳои беҳтарине ки менависен, барои лайк. Ай ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони меҳрубони ман. Подписчикои наве ки ба канали ман обуна шудастен, ҳаматон хуш омаден дӯстони меҳрубон. Баъд дар влогҳои пештарам навистестен ки таваллудтон чанд ай апаҷон, чанд фарзанд дорем. Таваллуди ман 1991 ай. Шукронаи Аллоҳи пок, соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Шавҳари меҳрубон дорам. Шукронаи Худо хонаву дар дорем. Дар хонаву дари худмон зиндагӣ кардастем. Хай чанд қадар Россия будем набудем. Ҳозир дар Тоҷикистонем, хонамон омадагием. Дар хонамон зиндагӣ кардастем. Ина иҷода боша бачаҷон, ма гуфтум салати сезра мекунам, бираха ягон амуд сухарии крутони биёр. Рафтаи бовар кунен як салфан крутони оварда. Ина иҷода боша мурға хушрӯ када бирён мекунем. То мурғмон бирён шудан боша, духтаро Иродаҷона ба шумо муаррифӣ мекунам, ки забони русиро ба шумо тез ба муддати кӯтоҳ меомӯзонад. Занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибиай. Фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. И хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳигӣ дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебироя, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмона рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чанд та апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. Даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. Ина хоҳарҷонакое ки барои забони русӣ пурсиден, силкаи ватсапшона бошад, дар комментария закрепид мекунам, дар роя нависен. Беҳтарина Иродаҷон, беҳтарин меомӯзонам, марҳамат кунен. Ина иҷода бошад, духтаро гӯшти мурғмон сирхаки хушрӯ бирён шуд. Мегирем ша, мемонем камтар хуна кишид, баъд чоркунҷа реза мекунем. Духтаракое ки барои причуда пурсидастен ки як бори дигар причуда кунем, бинен. Апаҷону хоҳарҷоно, дар каналом бовар кунед, намедонам бисёр ай причуда, 4 та боша влог шаста, 5 та боша. Бинен духтаро ба тарзи озод ҳамха хушрӯма шумо да фаҳмондагиём духтаро. Дар ҳамаи влогом мегум ку ягон чизи паноҳӣ нестай дар пухтупазуи ман. Чӣ ритсепе ки ҳамин ҳақиқат ҳастай, ман барои шумо духтаро пешкаш мекунам ки мақсад як чиза омӯзе барои ман раҳмат гӯед. Чизе ки маҳсулоте ки мисол шумо барои пухтупаз мехарен, ҳайф нашавада, ӯ болайда чӣ дар корай охӣ? Исриф ҳаром аст. Ина маҳсулотҳое ки барои салат дар корай, майонезай, чеснокати, гӯшти мурғай, помидор, тухмай, сирай, крешкияю ба пекинский капустай духтаро. Ҳамаи маҳсулотҳои ҳамин салата боша, мегирем чоркунҷа реза мекунем. И пекинский капуста ака хай бисёри вақт ба даст майда мекунам. Хай вақтое ки саросима бошам. Иҷода боша хай курчакати майда кардагим духтаро.
акмазона ки ҳама тарафаимда иҷада ҳам салат кардистам, ҳам устом да буша хӯрок пухтестам. Бо давомуш да буша бозор рафта будам, ниҳоли помидор, болгарский, занҷабил, бақладҷон, боимҷон мегӯянд, бақладҷон мегӯянд. Ай ҳамун ниҳол овардагиём, иҷада бо ҷӯяк сос кардагиём, ҳоли охири влогда нишон додагиём. Мақсад ки бо ҳамунонаш шинондум, то шинондум ки хай шав шуд, навор накардам. Хай ягон рӯз бекорим да ба навор мекунам. Бо ҳами салати сезрая боша мо чанд намуд мақсад тайёр мекунем да. Тарзи реза карданашам дига намуд тайёр мекунем. Бо ними рецептҳо монда мақсад ҷигори бандуэл меандозем. Ва фикрам ки дар влогом ҳаст чанд намуди дигар. Маҳсулоти кам мераваю, не ки маззаш ба мазза мебиядад хатаро. Иҷа боша видеомда озвучка кардистаму ҳамиҷада самбуса кардистам, оста ҳам кор кардистам, ҳам барои шумо озвучка кардистам наворумда. иҷа боша дӯстони меҳрубон, ма дар кухнем навор кардиста будам. Устом да берун кор кардиста, камтар аммо овозҳои устогиш омада. Хайр, агар гӯш харош боша бахшиш дӯстони меҳрубон. ин амихе ҳама маҳсулотҳои салата дар коса боло ба боло мерезему. Ай болош боша майонеза кати камтар чеснок якҷоя мекунему. Баъд оби лимон меандохтум. Ай сабаби ки желудкам камтар проблема дора, кислот ностир желудкама баланд гуфтагиян. Мақсад дига лимон мумкин нестай, ма барои ҳамин лимон наандохтум духтаро. Шумо камтар лимон, мақсад оби лимона алдараш кунед. Баъд маззашам бо хушрӯтар мешад, ба мазза мебияда. Хай ҳами хелам шукри худо ба мазза буд. Ягон хӯрок, ягон салати ки ман чизе ки мепазам, ягон ташхар бемазза намебиёя. Шавҳари меҳрубонам ҳар боре ки хӯрокҳои маро мехӯранд, ба ман дуо метиҳанд. Инамиш барои ман бовар кунед як давлати калона, ки вақте ки шавҳар мехӯрад, кӯдакҳо хӯрокҳои маро мехӯранд, бо мақсад баъди хӯрда шуданашон да ман дуо метиҳанд. Бовар кунед фахри ман мешавад, ҳам хурсанди мешавам ки бовар кунед иқа меҳнатҳои ман кардагӣ мақсад арзандаяда. Ба иҷада бошад духтаро, баъди майонеза қати чеснок якҷоя карда ки рехтум, баъд камтар сирам айтюрка гузарондагиём. Ҳар вақт сира чоркунҷа реза мекардам. Хай кара гуфтум биё хай айтюрка гузаронам. Нимша айтюрка гузарондуму ними дигаша боша баъди ки ина да тарелка гирифта будум, тухми будана кати украшат кардагиёму баъд сира айтюрка бо болошта гузарондагиём. Салати ба мазза меша дӯстони меҳрубон. Хай медонам ки ҳамаи шумо ҳунарманде дӯстони меҳрубон, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматон ҳунарманде, занҳои тоҷик ҳамашон ҳунарманданд, беҳтаринанда. Бо ман кӯшиш мекунам ки мақсад ягон духтаракое ки ба шавҳар баромаданиянд, духтаракои ёшда мақсад пешкаш кунам, ягон чӣ ёд гирану раҳмат гӯянд духтаро. در این دنیا که مهمانیم همیشه ما نمیمانه بیا تا قدر هم دانه غنیمت خش دانه دوست سرشت جان زی آهن همیشه جان در این تن نیست کسی در فکر مردن نیست
غنیمت خشتان امروز از این راه دیگر آید وای پیما گم شود شاید برغمی ин аҷада бошад дӯстони меҳрубони ман пеши хонама хай камтаракак вай кадум агаруча кардагиюм ҷӯяҳакои 3 метра кардагиюм ҳамра ниҳолҳои овардагима боша вай кардум шинондумда аку ҷӯи мода як рӯз пас ов метиҳан ай ҳамин сабаб боша аввал ҷӯякои ов мондуму хушрӯтар кишидан ба ягон 1 соат пас вай кардум шинондум ниҳолакома бегаҳ шуд ба шинондум ростӣ ман худам агарота дӯст медорум ягон чи шинонданша ин аҷа боша каду шинондагӣ будум кадуама бина хушрӯ буромадай бодирингам шинонда будум ай чи сабаб боша бодирингом буромадан саҳаришда як рӯз пасаш дидум сароша чизи канда гирифтай хай насиб иншоалло бо ай сари нав мешинонум шуна мане ки хай агарота дӯст медорум мақсад ягон чи вақте ки тайёр меша маҳсулотҳои ҳамун шинондагӣ ягон чи мечини салат мекунӣ ягон хӯрок мепазӣ дар назарат чӣ қадар бамазза ин барги лаблабура бинед чанд қашидай лаблабуи шинондагӣ будам баргошон калон калон шудиям ҳавли ман калонай хай тарафи поёнуш боша ҳамаш дарахтай да пеши хонама камакак агарот кардагиюм у тарафаш боша пони ҳамаи дарахт ҳамаи мева ҳастай бовар кунед дар ҳавлии ман насиб ягон рӯз бо кам кам навор мекунам хай аку мо гӯем навхонаем хай чӣ хелай не ки ҳамин дарахтора бовар кунед пеш ай расияравиҳо мешинондум да бозор мерафтум ҳар бори бозор рафтагим да майда майдача меовардум мешинондум қадошо 0.5 метр буду 1 метр буду ҳамхали ай дона ягон чи мехӯрдем баъд донаша мепартофтум мегуфтум кани мебуроя ман шинонум мақсад калон кунам шуна мепартофтум ай ҳамун дона бовар кунед дӯстони меҳрубон ҳамин дутта кафонак шудагиаку ҳамро ман калон карда ҳози ҳам дарахтҳои калон кардагиюм 8 боша 9 зардоли калон кардагиюм ҳар сол зардолҳом ҳамхе хушрӯ мебанда бо ман мехезум ҳамсояком да мақсад мегум чанд қай дар кора биен 200 тил мебарен 100 тил мебарен 300 тил мебарен бо ҳамсояҳо да хайри ҷоным шава мегум бо мегум хай барен кадоме ки шиносай мақсад кадоме ки мегзара зардолума мебина мегум биен чинен барен меган одамизод вақте ки як дарахт мешинона баъд ай вафоташ мақсад баъди мурданаш боша ҳар як боре ки мақсад як кас мехӯра ҳамун сояи ҳамуда мешина як кас чӣ қадар савоб будай да чӣ қадар мақсад хайру садақоташ бисёр будай ин ҳамахе дӯстони меҳрубони ман хай ҳамаи ниҳолакома шинондум ҳамхай то шинондум ки хай гуфтум ку шаб шуд навор карда натонистум ягон рӯз бо навор мекунам хай ҳамхели дӯстони меҳрубон хайр навора ба охир мерасонам худо нигаҳбони мову шумо бошад то навори оянда дӯстони меҳрубон